ассалому алайкум дӯстони азиз, хеле шудастум ки бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро тамошо карда истодаед. Ана минамуд ламираж омадай, ино гули паплин будан. Пайлма ҳозир боша дар ламираж омадай. Новинка беҳад хушрӯ. Нархаш 160 сомон, нархи санги дизайнер доштагиш. Марҳамат, агар дар кор шавад доставка дорем. Рости ма бозор рафтагӣ набудум имрӯз ва тӯли рӯз кадом видеое ки дар бораи материал боша ба навор гирифта мадаравон кардагиан я 3 видео. хулоса чӣ хеле ки тамошо мекунед, бисёр ламиражҳои фасон омадай. Ина ё гулои чорни принца 160 сомонӣ кадомеша ки мебинед имрӯза наворда 160 сомонай. Нархи 3 метрш як либос. Ламиражҳои корейский меган инора тоза сабукак. Марҳамат, агар дар кор боша доставка дорем. Видео аз тарафи пажарка нулевой дарвоза якм ряд пешниҳоди мо гардида истодааст ва агар ки касе дар Тоҷикистон боша биёед ами якм ряд ями нулевой дарвоза шумо анами намуд ламиражора пайдо карда метавонед. бо аз наздик бинед хитон метавонед ки хушрӯтарак интихоб кунед. бисёр гулои хушрӯ анамишам нағз мехаранд, тигри ва инчунин анаи гуло нағзай ранги бирӯзовӣ доранд. вай дар ламиража кушодагия хушрӯ метавон ранги бирӯзовӣ. сангчоша мувофиқ карда задагиян. набинед аҷоиб фасон ҳама намуду шастай. боқи сарбаланду хонаобод бошед. хайр.